салом, таҳаввулоти охирини рӯзро мустақиман аз студияи марказии радиои муҳоҷир мешунавед. ҷумъа 27 ноябри 2020 сол аст ва шуморо бо охирин таҳаввулоти имрӯза ошно хоҳем сохт. дар Русия имкони тамдиди фармони президент Владимир Путин дар бораи муҳлати ҳуҷҷатҳои шаҳрвандони хориҷӣ то тобистони соли 2021 баррасӣ гардида истодааст, менависад парламентская газета. Кирилл Адзинов, муовини сардори сарраёсати масъалаҳои муҳоҷирати вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия, зимни ҷаласа оид ба мутобиқсозии иҷтимоиву фарҳангии муҳоҷирон дар Шӯрои Федератсия ба ин нуқта равшанӣ андохт. маълум шуд, ки ҳоло корҳои ҳуҷҷатнигорӣ барои дароз кардани ин фармони рақами 274 Владимир Путин аз 18 апрели соли 2020 дар баррасии ниҳодҳои махсус барои 6 моҳи дигар қарор дорад. мо ба маъмурияти президент оид ба тамдиди минбаъди ин фармон кор бурда истодаем. эҳтимол он то тобистони соли оянда тамдид мегардад, гуфтааст Кирилл Адзинов, муовини сардори сарраёсати масъалаҳои муҳоҷирати вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия. ёдовар мешавем, ки ин фармон дар робита бо пандемияи коронавирус ва баста шудани марзҳо байни кишварҳо 18 апрели соли равон аз ҷониби Владимир Путин ба тавсиб расонида шуда буд. аз он вақт инҷониб дар Федератсияи Русия фаромони мазкур 2 маротиба тамдид карда шуда ва то 15 сентябр ва сипас то 15 декабри соли 2020. хотиррасон мекунем, ки табқи санади қабулшуда муҳоҷирон ҳуқуқ доранд дар қаламрави Федератсияи Русия қонунӣ бимонанд, ҳатто агар муҳлати қонунии иқомати онҳо дар ин кишвар ва муҳлати ҳуҷҷатҳояшон ба поён расида бошад. дар давраи амалии фармони мазкур сабти ном, патент, иҷозатномаи истиқомат ва дигар ҳуҷҷатҳои муҳоҷирон муҳлаташон гузашта ҳисобида намешавад ва онҳо аз эътибор соқит дониста намешаванд. ҳамчунин муҳоҷирон дар ин давра аз ҳудуди марзиву маъмурии Федератсияи Русия ихроҷ намегарданд. идомаи хабарҳо, таҳаввулоти Тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман дар рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. ташаккули анъанаҳои муколамаи сулҳомез байни мардум ва давлатҳо ҳамчун асоси рушди устувори ҷомеа. таҳти чунин унвон имрӯз дар Русия мизи мудаввари тариқи видеоконференс баргузор гардид, ки дар он консули генералии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Екатеринбурги Федератсияи Русия Зафар Саидзода ширкат ва суханронӣ намуданд. хабар доданд аз дафтари матбуоти консулгарии генералии Тоҷикистон дар Екатеринбург. чорабине, ки бино ба сирояти ҳамагири короно дар шакли видеоконференс тариқи фосилавидеои гашт ба мавзӯи марҳилаи минтақавии хониши 29 байнулмилалии таълимии солинавӣ бозшида шуд, ки дар он роҳбарони як қатор сохторҳои дахлдори вилояти Свердловски Русия, намояндагони Аршавии Калисои православии Русия, олимон ва намояндагони корпуси дипломатии мустақар дар шаҳри Екатеринбург ширкат варзиданд. консули генералии Тоҷикистон дар Екатеринбург, номзади илмҳои фалсафа, доктори илмҳои таърих Зафар Саидзода таҷрибаи сулҳомези Тоҷикистонро дар оғози солҳои соҳибистиқлолӣ ёдовар шуда иброз доштанд, ки раҳбарияти олии мамлакат тавонистанд сари вақт бо қабули санадҳои меъёри ҳуқуқӣ, баробарии иҷтимоӣ, таъмини ҳуқуқу озодиҳо, шаъну шараф, зиндагии шоиста ва аз ҳама муҳим рафоқату баробарӣ ва дӯстиро дар байни халқу миллатҳо дар ҷумҳурӣ таъмин созанд. иштирокдорони мизи мудаввар сари барқарории сулҳусубот, рушду шукуфоӣ ва таъмини зиндагии шоистаи халқу миллатҳои дигар дар кишвар, ки дар маърузаи консули генералии Тоҷикистон таҷ гардида буд, таваҷҷӯҳи хоса намуданд. дар Русия мемонем ва таҳаввулоти Тоҷикистону ҷаҳонро мустақиман идома медиҳем. тақсимоти ваксини зидди коронавирус ба кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар ҷаласаи шӯрои ассамблеяи байниполарламонии Иттиҳоди давлатҳои мустақил баррасӣ шуд. аз ҷумла раиси шӯрои Федератсия Валентина Матвиенко омилеро қабул донист, ки гирифтани ваксинаи Русия алайҳи коронавирус аз ҷониби кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил вобаста аст. пас аз оғози эмгузарони оммавӣ дар Русия, кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил, ки шарикони асосии Русия мебошанд, дар байни аввалинҳо шуда ваксинаи Русияро дарёфт мекунанд, гуфтааст Валентина Матвиенко, раиси палатаи болоии парлумони Русия.
инчунин раиси палатаи болои парлумони русия ҳамкории кишварҳои тӯди давлатҳои мустақил дар давраи пандемияро бо тартиби дуҷониба ва бисёрҷониба мусбат арзёбӣ кард. Валентин Матвиенко инчунин нафс зуд ки Русия дар мубориза бо коронавирус дар кишварҳои тӯди давлатҳои мустақил саҳми назар аст гузошта, доруҳо, озмоишҳо барои коронавирус ва мутахассисони баландихтисосро ба кишварҳо ба таври алоҳида ҳамчун кӯмаки башардӯстона фиристодааст. нашри хабареро шумо мустақиман рӯи мавҷи радиои муҷиб мешунавед. дар Москав ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии роҳбарони мақомоти салоҳиятдори кишварҳои аъзои созмони паймони амнияти дастаҷамъиёӣ ба мубориза бо муҳоҷирати ғайриқонунӣ таҳти раисати муовини якуми вазири корҳои дохилии Федератсияи Русия генерал-полковник Александр Горовой баргузор гардид. муовини дабири кулли созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ Валерий Семерников қайд кард ки паҳншавии сирояти коронавирус тарзи ҳаёти зисти муҳоҷирони меҳнатиро тақрибан дар тамоми ҷаҳон тағйир дод. Валерий Семерников дар бораи зарурати таҳлили ҳамаҷонибаи оқибатҳои пандемия дар соҳаи муҳоҷират, инчунин ҷустуҷӯи роҳҳои ҳалли формати сипат дар соҳаи амнияти муҳоҷират дар ҳолатҳои ба ҳам монанд пешниҳод кард. дар ҷаласа инчунин таъкид карданд ки вазъи муҳоҷират сарфи назар аз мушкилот бо будубоши шаҳрвандони хориҷӣ дар маҷмӯъ мӯътадил ва таҳти назорат аст. ҳамчунон дар ҷаласа аз баргузории амалиёти минтақавии муҳоҷирати ғайриқонунӣ дар ҳудуди кишварҳои созмони амнияти дастаҷамъӣ дар соли 2021 хабар доданд. ҷаласаи навбатии комиссияи мазкур дар Тоҷикистон баргузор мешавад ки раёсати паймони амнияти дастаҷамъӣ ба он таҳвил дода мешавад. назаре ба як хабари варзишӣ мекунем. интизор меравад ки Ислом Зоиров, футболбози 18-солаи тимҳои мунтахаб ва ҷавонони Тоҷикистонро ба ҳайати клуби футболи Химки вилояти Москав барои ҳамкорӣ ба кор қабул фармоянд. бо даъвати клуби Химки Ислом Зоиров ки қодир аст ҳам дар нимниҳоӣ ва ҳам дар ҳуҷум бозӣ кунад, ин рӯзҳо дар баррасии клуби Москав қарор дорад. хабар медиҳад дафтари матбуоти Федератсияи футболи Тоҷикистон. футболбози тоҷик бо тими Химки то 16 декабр тамрин мекунад. дар сурати тамошои муваффақият бо Ислом Зоирови 18-сола шартномаи пурраи корӣ ба имзо мерасад. сармураббии бошгоҳи Химки Игор Черевченко собиқ ҳимоятгари тими миллии Тоҷикистон мебошад. пас аз давраи аввали Лигаи Олии Русия, клуби мазкур то 15 имтиёз дар ҷадвали мусобиқоти лига дар Русия дар ҷойи 12 қарор дорад. یادآور می‌کنیم که اسلام زویرов در هیئت دسته منتخب جوانان تاجیکستان برنده مدال نقره چمپیونات آسیا 2018 گردید و اینچنین در چمپیونات جهان 2019 در برزیل نیز شرکت ورزیده است. خبرهای تاجیکستان و جهان را شما مستقیما میشنوید. در بازار مهنت روسیه در حال حاضر بیشتر نارسایی متخصصان ساحه ساختمان و خودروی منزلی و کمونالی دیده می شود. شهردار مسکو سرگی سبیانین در چند صحبت قبلی خود با خبرنگاران بیان داشته بود که امسال مسکو را بیشتر از 40% مهاجران مهنتی ترک کردند که این روند به نارسایی قوه کره در بخش‌های کمونالی، خدمت‌رسانی و ساختمانی آورده رسانیده است. از این پیشتر نیز معاون وزیر کارهای ساختمان روسیه نیکیتا استاسیشین ابراز داشته بود که بنا به نارسایی قوه کره مهاجران مهنتی در بخش ساختمانی، وزارت کارهای ساختمان روسیه به حکومت پیشنهاد کرده است که به شرکت‌های عظیم ساختمانی اجازه داده شود تا مهاجران مهنتی برای فعالیت منبعث با رویخط از کشورهای آسیای مرکزی، خاصتا از جمهوری‌های تاجیکستان و ازبکستان به روسیه به کارهای ساختمانی آورده شوند. در این حالت کارفرما نگهداری وضع سلامتی کارگر، جای خواب و تأمین دیگر شرایط اجتماعی کارمندان را بر عهده می‌گیرند. طبق آمار نشر کرده وزارت مهنت و شغل اهالی روسیه، دوام 4 ماه اخیر به ساختارهای منطقوی نهاد از تشکیلات و مؤسسه‌های رویه صنعتی، ساختمانی، خودروی منزلی و کمونالی، طبی، معارف و نگهداری راهها درخواست تأمینات کارمند وارد کرده است که با نارسایی قوه کره مهاجران در روسیه ربط دارد. خبرهای اخیر روز را مستقیما در روی موج رادیو موجه شنیدید. سلامت باشید. به شما استراحت با فراغت تمام می‌کنیم.